Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Айни замон дар терминали Чорбоғ қарор дорем, ҷои таксиҳои Душанбе Хуҷанд. Аз ин тараф роҳ ба сӯи бозори Кушониён. Дар инҷо бошад худи терминал, ҷои таксиҳои Душанбе Хуҷанд ва манам херост роҳ ба сӯи ноҳияи Варзоб. Хонаи имрӯзамон дӯстони гиромӣ дар деҳаи Чорбоғ ҷойгир аст. Аз мана ҳаминҷо то хоная 3 километр мебошад. Мана ҳамин дарвозаи Чорбоғ ман хирост меравем. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Дӯстони азиз, аз ин тараф мо омадем, дар онҷо дарвозаи Чорбоғ аст. Дар инҷо дӯстони азиз мактаб, мана ҳаминам мактабе мебошад, гимназия 1. Болотарда масҷид аст, ҷои мағозаҳо ва манам хирост меравем, ҳавлии фурӯшӣ мешавад. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба мана ҳамин гардиш медароем. худи ҳавлӣ бошад, саи роҳ да ҷойгир аст дӯстони азиз. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, манам хел омадем дар онҷо раҳи мошингард ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯшӣ имрӯзамон дӯстони азиз аз рӯи ҳуҷҷат 4 сотиқ замин дорад, лекин дар асл 6 сотиқ замин аст. дар вақти переоформид ҳуҷҷатҳо иваз мешавад, 6 сотиқ менависам дӯстони азиз. Барои ҳамин 6 сотиқ замин аст. 6 дархона дорад. бинои 2 ошонага, дар ҳар як ошона 3 дархонагӣ ҳаст дӯстони азиз. балкон ҳам ҳаст, барқ ва об ҳаст дӯстони азиз, ҳуҷҷат ҳам ҳаст. дар наздикии ҳавлӣ мактаб, масҷид ва садик мебошад дӯстони азиз. худи ҳавлиам назди раҳи мошингарда мебошад. ман инҷа манахе раҳи мошингард аст. ҳоло аз дуюм ошона нишон медиҳем ва худи ҳавлӣ чӣ гуна аст. бинои 2 ошонага, бочкаи об 1 тоннага мебошад. дар инҷо дӯстони азиз ошхона, кладовка, ҳаммом, инҷо бошад ҷои ҳезумхона ва дар онҷо ҳоҷатхона. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи ҳавлиро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. чӣ хеле ки мебинед, ҳавлӣ гирду ба гирд маҳкам аст. дарвозаам дорад. шурӯъ мекунем аз бинои асосӣ. ин якум ошона. дар якум ошона дӯстони азиз зин напояд барои баромадан ба дуюм ошона. инҷо ҷои кладовка, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳоҷатхонаву ҳаммом, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра. аз ҳамин сеюм ҳуҷра шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, ҳавлӣ таъмир дорад. инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, инҷо ҷои ҳаммом. метавонед алоҳида фақат ҳаммом кунед ё ин ки ҳоҷатхона ва ҳаммом дар як ҷойгӣ. ин меҳмонхона мебошад дӯстони азиз, дари алоҳидаам дорад. ва инҷо таги зинапоя, ҷои кладовка. мебароем ба дуюм ошона. ин дуюм ошона мебошад. дар инҷо коридор, дари балкон ва ин бошад 4, 5 ва 6 ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони гиромӣ, чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, аз дарвозаи Чорбоғ то хоная 3 километр мебошад. ва ин охирон ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин бошад балкон дӯстони гиромӣ. 6 сотиқ замин ва 6 дархона мебошад. ман ҳамин дӯстони азиз раҳ аст, раҳи мошингард. бино назди раҳи мошингарда ҷойгир аст. камтар поёнтар мефуроем. мактаб, масҷид, садик, мағозаҳо ҳамаашон ҳастанд дӯстони азиз. бо транспорт ҳам мушкилӣ нест. якчанд намуд маршрутка мегузарад. нархи ҳавлӣ бошад 770 000 сомонӣ, 70 000 доллар боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. ватсап дорам.
рақамҳое ки охирашон 0101 мебошанд ватсап дорам дӯстони азиз. Аз номи канали Дом Тиҷои барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ҳозир бошад ин хонаҳоро нишон медиҳем. инҷо ҳоҷатхонаи беруна, инҷо ҷои кладовка, дар инҷо ҳамоми беруна ва ин бошад ҳезум хона дӯстони азиз. дар инҷо ҳоҷатхона. марҳамат дӯстони гиромӣ, барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар ватсап биён ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.